мавзуна сайфуллоева сокини 34 солаи шаҳри душанбе чанд ҳафтаи ахир ба бозори сару либос нарафтааст. ҳоло ки дар кишвар пандемияи коронавирус дар ҳоли хуруҷ аст, ӯ дар хона нишаста ва бо кӯмаки интернет харидашро анҷом медиҳад. маҷбур ҳастем либоси гудакона барои ягон ҷо мисол вай кардан либос надорам, либос заказ мекунем. Интернет вай мекунем, заставка мешавад, бачаҳо худшон мебиён ҳамта то пеш дара метиҳанд. тоҷироне ки имкон ва қобилияти тиҷорати онлайниро доранд, моли худро пешниҳоди муштариёни бештар мекунанд. аммо теъдоди бузурги тоҷирони бозорҳои молу коло дар тоҷикистон ин имконро надоранд ва дар шароити карантини бозору дӯконҳояшон умед ба муштариёни доимӣ мебанданд. давлатбӣ мирзоева бо шавҳар ва духтараш дар бозори корвони душанбе тиҷорат доранд. ҳоло ки бозор баста аст, ҳамагӣ бекоранд ва дар чанд рӯз як дафъа ба бозор меоянд ва 2-3 халта моли тиҷораташро ба хона мебарад. муштариёни доимӣ моли заруриро бо телефон фармоиш медиҳанд. давлатбӣ бо мошини кироя ба дари хонаи онҳо мефиристад. захираҳое ки доштем амора хурдестем. ҳозир захира ҳам тамом шид. хел 2 сетка 3 сетка мебарем, савдо мекунем, зиндагиро пеш мебарем. дигар ин суми ба фоида не, ин суми фақат борое ки ҳаста, ин суми ҳавая. дар бозори корвони душанбе тоҷирон иҷозат доранд ки дар чанд рӯз як дафъа дӯконашонро дар ҳузури посбонҳо кушода қисмате аз молу колои худро ба хонаашон бубаранд. тоҷирон аз манотиқи кишвар низ ба тоҷирони умдафурӯшӣ молу коло фармоиш медиҳанд то барои рӯзгузаронӣ ҳадди ақал тиҷорати фосилавӣ дошта бошанд. ҳозир одамое ҳастанд ки клиентҳо ҳастанд, карантинаи маҳкам, карантин маҳкамае, занг мезананд, 5-6 нафар мешаванд, мақсад мегӯяд ки мо ҳамин хеле киртаву мақсад буруг мегирем, аз вақте ки карантин маҳкам хонада мо мебарем, мақсад застав қарем метем мақсад. аммо ба фарқ аз тоҷирони бозорҳо, ширкатҳо тиҷорати онлайниро тақвият доданд ва шумораашон ҳам дар ҳоли афзоиш аст. алифбонк хадамоти мағозаи онлайнӣ дорад ва барои фурӯши молу маҳсулоти ҳудуди 500 мағоза дар душанбеу хуҷанд шароит фароҳам овардааст. мизоҷ заявкамон дархостмон дар алифшоп ҳамора мо мерасонем ба партнёр, бурда мерасонам амҷо ҳуҷҷатое ки аз тарафи мо аст, яъне имзо кардан якчанд ҳуҷҷатҳо, гӯем ки агар ки корти салом бошад, корти саломашонро бурдан, ҳамаша инро бачаҳои худмо мебаранд, гӯем ки яъне доставкаи дохилии мо аст. агар ки гӯем ки худи молу ашёро хоҳам бурдан, худи партнёр бевосита баён мекунад, бурда мерасонад. муштариён аз тариқи корти саломи алифбонк то 10 000 сомонӣ қарзи бефоиз мегиранд ва аз мағозаҳои ҳамкори ин бонк ба таври онлайн метавонанд молу маҳсулот харидорӣ кунанд. ба қавли таҳлилгарон, буҳрони коронавирус бар изофаи зиёни бузург ба иқтисод соҳибкорони тоҷикистонро маҷбур кардааст ки то ҳадде усули муосири тиҷоратро таҷриба кунанд.